ҳамаи чизое ки мо мекунем бояд инстаграмба нишон надиҳем. Фикри таки қати мо ҳам фикри, правильно? Ҳо. Юсуф хафа нашавонда ки кимш хеле агрессивна. пеш мадам шумо маъқул набудем. Мебахшӣ? Ман хато кардам. ай блогерои тоҷик контенти ки маъқул тонеста ё ки вобшим ки намефоратон. Худашон медонанд аки диловар ман намефаҳмам. Бисёртар контенти тоҷикӣ кунем, например культураморо нишон диҳем. Чанд сум дошта бошӣ ки даяму ты достаточная шоира. 100,000 боло. Барои шоира возможность метем ки ҳозир гапуша диловарда быга. Мне нравится, чтобы человек был добрый и самое главное, чтобы он не был бездельник. Бездельник нам бошад. Альфонс чи? О май гад, только не Альфонс. чӣ хеле ки шумо медонед мо ҳар барнома дар бораи брокери Pocket Option барои шумо тавсия метиҳем, барое ки ин брокери даверини барои стабилна пул кор кардан. Агар шумо трейдери ба қувватам набошед, имкониято ки Pocket Option барои шумо метиҳад, шумо метавонед аввалин пулоятона кор кунед ба монанди социални трейдинг ва сигнал. ҳозир нишонтон метиҳем чӣ хел кор мекунад. Ба ссилкаи зери видео дар омада регистратсия карда промокоди авлода истифода мебаред ва 60% аякм депозиттон бонус мегиред. дар Pocket Option шумо ҳатто метавонед ки дар Forex ҳам тарговат кунед. Барои MetaTrader 4 ва MetaTrader 5 шот кушоед. Барои сар кардан якчанд кори осона мекунед. Тамом, нигоҳ кунед. шумо вибор мекунед ки дар кадом намуди савдо кор мекунед. Мисол бинарни ё ки MetaTrader 5 интихоб мекунед. Активи ба хитон мувофиқа интихоб мекунед. Графика ба чени дили хитон мекунед. Мисол линияра интихоб мекунед ё ки свича кадомиш ки шумода мувофиқ бошад. Графика анализ мекунед, направлени нарх яъне ки кадом тараф нарх ҳаракат мекунад аниқ мекунед. Зелкатона мекушоед, сум кор мекунед. Тамом. бародаро ҳозир мо якта зелка мекунем ранги ҳар вақта ва шумода нишон медиҳем. ва нигоҳ кунед бародаро, ҳамин кор вақте ки сделкара сар мекунед, бояд сари свежи қатӣ ва умуман бояд азарда наравед. нигоҳ кунед бародаро, ҳамиҷада $50 як дақиқа тарафи поён гирифтагем, барое ки нисхадияши тренд сахти бад рафтестай ва мо ҳама вақт қатъи тренд кор мекунем. як дақиқа пас результатша шумода нишон медиҳем. случаи агар сделкаи мо плюс шидан $44 болои $50 да плюс мешавад, яъне ки обши $94 мешавад. бародаро 10 секунди дига мондагиай ва нигоҳ кунед. 4 3 2 1. чӣ хеле ки ден сделкаи мо плюс шид ва $94 болои $54 мода плюс шид. $50 монда, $44 плюс шид. $94 шид. $94 обши шид, ай $50. ба Pocket Option ҳамроҳ шуда ҳамроҳи ҳазорҳо трейдерои даволини стабилна пул кор кунед. Платформаи даверинӣ ва пулгирии осон ва бекомиссия. ссилкаи Pocket Option дар зери видео ҳастай. ҳангоми регистратсия кардан промокоди авлода фаромӯш накунед ки шумода 60% ба депозитон бонус метиҳад. Ты чӣ фикр дорӣ? ассалому алайкум тамошобинони канали Авлод медиа ва ҳаводорони барномаи подкасти мо ва бо хоҳиши бисёри шумо, не ки хоҳиши хидмон, бисёр аввалин дараҷа хоҳиши хидмон ва меҳмони имрӯзаи барномаи мо яке аз блогерзанҳои тоҷик Шоира Пулотова. хуш омадед. яке аз блогерони машҳури ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамара критика мекунад. ҳамара критика мекунад. агар чизи хуб дошта бошад таъриф мекунад. таъриф ҳам кардаги уна клип ма таъриф кард. бо чия таъриф кард? таъриф ҳам чизи хуба таъриф мекунад, чизи ана безеба танқид чизи безеб не, чизи худаш да маъқул намеша критика. Конечно. ана хуб, хуш омадед Шоира ҷон, даъвати моро рад накарди. ана мо тро бениҳоят ҳурмат мекунем, иззат мекунем. ана дар назари мо ҳамчун як инсони хубӣ ана дигарро кор надорем. як бор агар мушкил набоша хита барои аудиторияи мо ба Тоҷикияи Русияи муаррифӣ мекардем, баъд сар мекардем. ба ҳама салом, ман Шоира Пулатова, яке аз блогерҳои Тоҷикистон. бисёр шодам ки шумо мана даъват кардем. ана яке аз саркардаҳо да тарафи занҳо бигирем. Рост. соли 2018 уже профессионально 2018 сар кардам, уже айкор рафтам и тока блогерӣ кардам. куҷо кор мекардем? ман рости гап бисёр ширкатода кор мекардам, дар сафорати Британия Кабир, дар якчанда международная организация, дар гостиница Хаят кор мекардам, отдел маркетинга. неки баъд гуфтам ки бояд уже профессиональный кор кунӣ. да, ҳама беҳтарин ҳамин кор аст. ҳозир шумо кадом соҳаи блогинга пеш мебарем? чӣ контент дорем? ба фикри ман блогери ман лайфстайл.
в общем. ҳаёти да раҳ да инстаграм худашам целаш аввалам хел ба чӣ хурдеси чо кардеси куҷо рафтеси ана чӣ товардан чӣ мебаранд. хоб қатъи шоира имрӯз ёдовар мешавам ки номи подкасти мо ту чӣ фикр дорӣ? Мақсад ягон мавзӯъро мо интихоб мекунем ва шумо қатъи мо ҳарф мезанен, фикрҳои худтона дар бораи ҳам мавзӯъ гап мезанен ва имрӯз мо аввалин дараҷа хостем дар бораи блогинги тоҷикӣ гап занем. Не ки бо истодем дар рафти барнома вақте ки Юсуф мара гуфт ки подстава намекунам, подстава штоб ҳамин темаро рази навсигда маҳкам кунем. Ана гуфтанд ки шоира ана якум барномае ки якум мо қатъи ғолиб кардем дар бораи занҳои инстаграмшин. Ана шоира моро танқид карданд, ана правилно танқид кардан мумкин шоира инстаграма ҳамун видеоша дидан 1 минутаро далши подкаста тамошо накардан. Ана мушкили ҳамаи занҳомон дар ҳамин ки тамошо накардан уҷада. Агар не мо чӣ хел вақте ки худмон модар дорем, худмон хоҳар дорем, як зани дигара местем танқид мекунем, мо конкретно одамое ҳастанд ки миқдори кам шай именно ҳамвора мо гуфтем вақте дар инстаграм ту блогери, модели, магазиндори, зани марди новобаста корта пеш бар. Не ки тупа хита груба ҳам шавад дар инстаграм вақте савдо да мемонӣ ку ё ки барои тамошои просто барои тамошо мо ҳамира танқид кардем. Не ки и хеле танқиди накардем ки Просто как я ролика ман дидам, как Юсуф хафа нашам, ким хеле агрессивно бромади. Даже ман, например, имрӯз омадам гуфтам ки блин, ма чӯ тарсидеста Юсуф. Баъд как я худата дидам, шинос шудам, гуфтам ки не нормальный, очень добрый. Ами мо любой видеомона тизери аввалша 1 минутша гапош ай ҳар ҷо мегирем ки чтоб ҳам сахт бираса, ҳам скандал ша, ҳам одам да интерес ша, ҳам барномаро версия пураша тамошо кунад. Шӯрафтон блогерин нигоҳ кунед. Мо агар ҳавая ҳама хел ранги аловори накунем, чтоб мардум бафаҳманд уҷа мо ти хамир набигем зура чӣ кор мехоҳем бикунем бихӯрем. Ба ҳамин хотир ана мо мехоҳем рази навсидаи мавзӯъро маҳкам кунем, умуман барнагардем сари ҳам мавзӯъ. Ба чӣ хотире ки хаем оли намбарем зинда монем, ҳамон чизое ки мо танқид кардем, ҳамон чизо уже шидестанд. Шидагиян уже шидестан бо шидагиян бо мешаванд. Барам қадар ана ту шавҳар дорӣ, шавҳарат инстаграм мемонад, оша чав бидро мон ана лайфстайл ихтай ман хидмам агар бинам кор ша ё ки он кас фаъолият ша ё ки зиндагиро пеш бурдесай бидроя бикна. Не ки то што баъзан одамои мо нишон метиҳанд ку вай якумш ки чашм мерасашон демеш ки оянда яке слишком ишқу любовшон сахта чашмшон мераса ё ки оянда яке ҷидо мешан иш дига зан мегира иш дига шу мекуна бо чи бо далши вайша тариф мекунӣ. Дидестем ки ам хеле шудеста. Рост. Шумо чӣ фикр дорен ҳай мавзӯъда? Ман уже гапои мо дар чӣ шудест? Не, чи ба ман розӣ. Ҳамаи чизое ки мо мекунем бояд инстаграмро нишон надиҳем. Зано инстаграм например барои ман и кори мая. Не ки ман ҳама чиза нишон намедиҳам. Зачем? Як чизое ки бояд чизои личниро бояд нишон надиҳӣ. Чизое ки слишком личниян. Манам хеле боварӣ дорам. Например мо у дафъам гуфта будем чӣ хеле ки мана мумкин Юсуф занша почаша да хона массаж мекуна, мумкин ман мекунам. Не обязательно зани ма мара сторис кунад ки ой на шуима пои мара массаж кайсай. Мо ин ҳамин чизода. Ман боям намефурад ҳамин. Ҳеҷ када намефурад. Не далшиш монен сурат гудакотон қати хирсанден ягон ҷо гадафши надорен ҳамин чизо. Конечно. Фикри таки қати мо ҳам фикри, правильно? Ҳо. Тамом. Ин мавзӯъ мо барномадам мо ҳамира гуфтем иззат не ки камтар ғолиб сахт рафт, ғолиб сахт рафт барои ки ғолиб бечора истшам бига гунаҳгор мешава, истшам бига гунаҳгор мешава. Не ки ба ҳамин хотир мо ҳам одамои оддие мо ҳам падар дорем, модар дорем, ака мо тиран нестем ки бигирем хидмо тусовка када бигардему заномона маҳкам кунем. И хеле гап нестай загранпаспортҳои гудакума нишон додам. Афай шоира блогинги тоҷик дар кадом вазъиятай? ҳозир беҳад нақс шуд. Барое ки дастгирӣ ҳаст, кумита не союз блогеров ташкил кардан. Баъд бисёр блогерҳо ҳозир пайдо шудаистанд, контенти качественно мекунанд, особенно ёшо. Ман худам нигоҳ мекунам, ман мефорад. Бисёр контенти нағз мекунанд. Именно контентҳои ки махулаш мода бисёртар?
راستی گپ بلاگرایی که تاجیکا دخترها بچه اینجا بنستن در خارج هستن به حد کانتنت های качественный میکنن مادام میفورد بعد тем более просмотрошон اگر که شما просмотрошон کالون در تاجیکستان من گفتگی بودم دیناکتی عمر شناختم хороший человек به حد بچه نقص вай ҳам хе контенти вайш қати СНГ мешиносаша қариб тем более нақс ку тоҷикои дар СНГ шиносан ихене ки шумо гастарбайтер шумо бесавод не агар ки мо нишон як бесавод мешиносан ша в случае умар да хафа нашава умар чи хафа умар чи хафа умара мо ҳам тамошо мекунем мо ҳам гапоша хе вақт сторис мекунем не ки ё и ягон ҷои чиш нест вай худаш на самом деле мумкин бесавод нест мумкин имина ҳами контенташ ҳам хеле чихел ки каха ҳаёт да одами хубай серга одами хубай не ки контентшон да мебинем мегӯ ягон гоп никан вай образ шай не ма то ҷои ма фаҳмидагим вай худаш специально ҳам хеле мекардай ба ҳами акцент гап мезада ки штоб внимание ма дина гап заду на самом деле ҳам хе гап мезана ҳам хандидем не ман медони чӣ гуфтанӣ бисёртар контенти тоҷикӣ кунем например культураморо нишон диҳем куртаи тоҷикӣ расмои тоҷикӣ чӣ гапора гуфтеистай чӣ ба не ман агар ки аҳамият дошта бо пагабо якта мекунем ана нашоти куртаи тоҷикӣ гап задим ман сразу яди картина пеш рум омад ана яди духтаракора мо дидем огоҳии расмишон додан огоҳии қатъишон додан да ман даже намедонам чӣ бугум ҳамун масъалая ман он масъала да ба фикри ту ҳами кори хуба ё кори бад мақсад кори хуб кардан ё кори бад кардан хуб кардан ба фикри ма ки ака майла ака любой формаи аврупоӣ мепуши чизе мепуши пуша не ки ба у дараҷа не ки чӣ хеле ки ҳамун духтаракора ман совсем ҳамин ҳамаша надидам агар ки ва ё например через соцсети ягон кори нелегальный кардеста например продажа своего тела ҳам хеле корректно гап занем агар ки ҳамин сабаб бошад хорошо ман мефаҳмам так ҳаминҷо апа шӯрагу ман ҳаду савол дорам шумо дорам саволи шумо интизорем беҳад бародаро хотиррасон накунем ширка сарпарасти кулли барномаи мо ана донери рамашка биёр ядона биёр бародаро не 5 та овард фикр накардем ки не ядона бародаро бугу и донерои рамашка ки босшон апа шӯрай бениҳоят ба маза бидан аввал ҳозир намедонам не аввал ба маза бидан мо ҳам яд се рӯзи охир рафтем оли ҳам ба маза хайр ман мехӯрам мегумтон чӣ хеле маза мо танқиднам мо хӯрдагем ба маза ма бихӯрам мумкина да иштоитон дар сиёмамо як точкаи нав кушодем так что бачаҳо ҳамаи шумо интизорем 65 саховат 46 борбат посёлка да сиёма аст ҳама ҷое медони ма австраранги панчиликам медонам ма юго-западам худам ҷануб-ғарб шоира бародаро ба маза бахто мо саволотона специала барои барнома орда ки бихӯрем бигем не ки агар бемаза боша бародаро дакам накуши мана иҷаша набур барномаро салом алайкум хеле приколоям оне прикол набуд иҷа мо таъриф кунем реални вай ғалтид дуруға донера таъриф кунем ғалти дуруғ наге даже ҳамин хит кард ки ман дуруғ гуфтесам бахдо ма хӯрдагим ба мазаи бахдо ба мазаи донерошон бирен марҳамат кунед точкаи навшон дар сиёмамол қасам хӯрдем ака сум мондудагия ки қасам бихӯрем бародаро мо донера хӯрдем таъриф карда савдем ки лампа дар боло моғ ман якҷо медонам ки меғалта ман дуруғ бугум не аз ҳамдали не зур ба маза буд ё бемаза не нигоҳ кунед ман ҳозир якин бор баха мара гуфт ки ҳам хеле донерасай шаурма астай дар фалон ҷо зурай ман бахто намедонистам ай шумоай бахай рафтем дидем ки гуфтан ай шумоай хӯрдум зури бад ба ман шуморо гуфтам ба шумо бо коми дигар рафтам ова тамом темара мо дар сарафаи рекламамон зурай рӯшамҷа ман якчанд савол доштум якум савол концерт кай дар душанбе рости гап мо охири моҳи декабр концерт монда будем ана ман вообще бовар надоштам концертам хеле одам бисёр меояд ҷо набуд дар зал концерт 2 соат давом кард не ки я намуди тамом шуд ки мардумам мегӯфтанд ки буд шид концерт ман дидам 4 соата бирен
намераванд. мардум намераванд. чхенахс ба ҳамин хотир ман худам кам-кам недоценид мекунам хел вақтова не ки и дафъ монам ҳатман якм рият шумода даъватнома ҳамроҳи дугонатон раҳмат саволи қиин шоира што бо мо савол тие бо якта савол шумо чихе ҳар рӯз сторис да мебинам ҳар рӯз шумо қуртоб мехӯрин ба фикрам жуткаи шумо дар намекунад мо дар чилаи тобистон 60 градус гарм дар рӯз қуртоб хӯрда будем дидам шоира вақте ки зал мери постоянно штангу гантелои вазмин кади кор мекунӣ дига ваёра брай ҳучам кунӣ дар назар наметава ба фикр биши луткаи мо ҳам фақат ҳам чизои вазмина хурдай ҳозир мо мерем мисол любой ҷо саҳар мехезем ай ҳама проблемаи калони мо ака ношукрӣ нашава ҳазор бор шукронаи худованд мо намедонем куҷо бурем чӣ бихӯрем дофар шуморо занг мезанем агар ягон рафта донер не дигар чиз баъд бачако дар сиёмамолам шоира чӣ уикагем хай мора сум додагия бояд бигем чора ана точкак шодагиян брен донер рамашка я бор бихӯрен агар безе боша комментарияи видеода бинависен шоираам баша мехона ислоҳ мекунам не зурай ман бисёр рафаэля тамошо мекардам неки ҳозир контентош кам шудагия камаҳа ман зиқ мешам ки ҳозир контент кам мекуна ҳам вақтшам вай контент кам мекард не пеш бисёр качественный контент мекард круги хчона да мо бисёр ҳамкорӣ мекардем касе ки наёя ҳамин барномаи мо мисол мегем топ се вайнера бугу ку тоқа ҷурои хчан мега вай неважно кияй неки ҳа бояд хеле набоша барои чи ҳам хеле ман хидмамам хелем барои ки яке мегем одами айҷура монда зура бигем ки мегем яке хафа нашава барои ки вай хафа мешава бояд хафа наша чӣ хафа мешава аюда зур ша конечно просто пеш мегум ки рафаэл зур не ҳозир кира тамошо намекунад значит ҳозиро ай блогерои намекунӣ не ман туя тамошо мекунам постоянно мебини сторисота тамошо мекунам бо ки як духтарак ҳаст дар хитой мехонад бисёр рақс мекунад лекин ёдам ба нест номи профилаш лекин зур контент мекунад ай блогерои тоҷик контенти ки маъқул тонеста ё ки вообщем ки намефоратон намефорад аха мебини чакухи раздражат мекунад пеш ман намефаҳмидам контентҳои усмона мегуфтам ки ин бача чӣ бехе агрессивный ужас баъд не ки ман гӯш кардам яхи вақто чизои нормальне мегӯяд неки пеш бисёр ман пеш маъқулто набуд не слишком агрессивный ман агрессия намезанам пеша нагу ҳозир рафаэл маъқул буд пеш мада усмон маъқул набуд ҳозир шумо да ки маъқул нест так ҳозир мада ки ту шоира тра ҳам хеле мешиносанд пеш мадам шумо маъқул набуден ҳозир маъқул шудем а чё ты мне говори ничего страшного шӯхӣ мекунам ҳозир мада ки намефурай яма 60% шоира ха мада худашон медонанд аки диловар ман намефаҳмам как блогер ман худашон ма гуфтагӣ будам барое ки бисёр хеле как это называется насиҳат да насиҳат мекунам шумо насиҳат маъқул нест барои ман одам бояд аввал худаш хеле бошад баъд насиҳат не намедонам не катиш ман вая мебинам мебиниш дига хелаё значит салом мекунем неки кайдловар блин пага басари ман не басар намиам сада хчам зангира медони кайдловар такой хороший такой милый я шучу не хайна кайдловар на шоира как раз шоира да маъқул набуда видео любовь так начинается да сначала хайт ненавист сар мешавад барои тамошо намекунам аки диловара мо як 2 сол 3 сол пеш шоираву рафаэля барнома файрод карда будем файрод карда будем ана единственный барномае ки рафаэл гуфт я блокам хеле ов хӯрд ай асаби шидана шоира пулат ва ним блок хӯрд неки наброварди видео ва мо мехоҳем ки ҳам барномаро вазабнавӣ кунем ӯ барномаро нева ҳам хеле барнома ташкил мекунем ва ҳатман апай шоираро файрод мекунем ҳамун барномаро агар бупурорем ку ту чӣ фикр дорӣ ҳамун барномаро чӣ бонед тура мефорам чӣ ҷода ягон вай набуд короче шоира чӣ буд якм савол додум шоира чӣ хеле гуфтам соз нақд гуфтам я мода чанд сум меёвӣ гуфт чи 6-8 ҳазор гуфти 6 ҳазор гуфти серьёзно гуфтам телефон чанд сум гуфт 15 сум
چند ماه گفتم جمع کردی تلفن تو خریدی زاتو خودم جمع کردم فهمیدی با کامی گفت نه من دگو مخلصم پدرکه که دگه میگو بعد وای درباره بلوگری کی مادام معقول معقول؟ همین دخترک بعد وای میدونی که dirty memes همین پابلیکایچی و عجل شما میدونین عجل همه این بلوگرای و بلوگر نفر شما تماشا میکنید واقعا ما قش گپ بزنیم با دا ما با دیدهش میتیم بچه نه زورای بلوگرا را چیکار کرده که ای چی سرشون کردن کو ای کاف سرشون کردن دیگه کاف دارش چی کانتنت چون کرده بچه‌ها را کاف سر کردن از اینا میرن نکنم ما هم چه سوز میکنن نه ما خیلی دیگه بلوگر اندام در مخلوق کره کانتنتشون. به خیلی بلوگر نمیشه پابلیکی گفتگی نه همه چیزی زورش چی را بچه‌هایی که با همه образشون کو کراسوفکی ماشیناشون کجا میرن چیزاشون او کاتگوریا میکنه کو دا بچهای تاجیک در نظر شما باید چه خیلی باشن بچهای تاجیک باید باسواد باشن естественно باید باسواد باشن نه качество کدام качество شما до махкулай برای من лично باید добрый как будет по-таджикски خوب نه تو روسی گپ زدن گیروخی ما میفهمیم مقصد ما روسی мне нравится чтобы человек был добрый и самое главное чтобы он не был бездельник нам бошад ам хеле الفونس چی о май гад только не альфон ягон борам хел қад гап заги рост ша бигум номиш чиай рост ша ада бисёр бачаҳои ёш менависанд 22 ты назашон милфа ё милфа ча да медонам хеле чиза менависанд типа о апаҷон шумо ман бам хема апаҷон шумо да барқус о ча да неки ози альфонс бисёр штаги شما до махкул ҳастанд нет конечно зачем ман чико мекунам кати альфонс кто ты воин кто ты воин савол аҷа кай шу мекунӣ самый стандартный вопрос карьератон важния ё ки шавҳар кардам агар ки шумо мана якчанд сол пеш мепурсидед ман мегуфтам ки карьера барое ки барои ман реально карьера важный буд мо ҳам хеле калон шудем ки фақат бибим бобом мегуфтанд ки кор кунен хонен кор кунен дар бораи личной жизнь бисёр мода вай намекарданд совет намедоданд ҳозир ба фикри ман уже бояд خرج 30 سالم رفته است конечно چند ساله شما салом алейкум ман 33 шудам 33 شما до калон чокапа мальчики мо ча бугу меша о ча не давай бачам бия ты бояд чӣ бугӯй мо ча бугу меша хорошо туда мумкина апай шоира кай гиф сар метем не ман гиф сар наметам аудитори ман хеле сум кор калон карданту наифаро не ман фақат реклама мекунам чансым кун сар шуд кумитаи андоз ба ҳама салом ман шуморо дӯст медорам медонам ки шумо манам дӯст медоред чанд сум дошта бошӣ ки даямо ты достаточная апашоира в долларах говорите или в не сомонах сомони гап занем кадом асъори миллӣ 100 000 боло да як моҳ да як моҳ конечно что мы уходим мекам саволи кай туй мекунен ам дад ҷавоб надодем кай шу мекунен хай дадасти неста и бечора бечора уже бечора охи ҳамам хеле яхе шиносам мебинам чӣ хел шоир ҳастед ҳолиам шуна кади хеле типам хеле раҳмашон мебинад морам раҳмон омадаст маълум мегарда охи 100% мегардам хе агар вақта қафо мегардондӣ як корта як дар зиндагит як момента чиро ҳалиш мекардӣ яхе вақто фикр мекунам ки бояд ай америка обратно намеомадам бояд амҷода мемондам барои чӣ барое ки ман коллеҷ хондам не ки то охирша нахондум ба фикри ман бояд амҷода меистодум то охирша мехондам соли чанд шумо до америка бе последний раз 2008 не 2009 обратно омадам то 2009 да будӣ конечно ты чӣ набудӣ
Ма синфи 9 будам. Не синфи. Не, слушай, я путаю. Не, я реально, ты прав, неправильно. Ман 2008-2009 рафтагим якум бор, ба обратно рафтум колледж, ба 2011 омадум. Мура бугу. Да, колледж. Колледж. колледж аз синфи 9 мешава, не? аз синфи 9 рафта Не ки ман мактаб Хеле будам колледж уҷа мерафтӣ, а? ман як Мерафтӣ сол херанги талаба омадасан Как бейсбол кино, каран кино да, хеле буд. да. Бомбаре. Пестим хони. Ами нагу. Не ки не ам обстоятельствам хеле шуд. Хага мехонди оз қайдмо набуди. Да. Амҷада намештам. О, мумкин оз да чӣ буди? Белый дом. мешава Бурак да чӣ гап шуда буд? Не ким чи навистам ку ба ма вывод навистам ку ай выводы с открытия бура. Ай ҳама виводи ки скандал нишид чӣ буд? Ба фикрам яке аз скандали ҳамун буд. Кадом моментиш, кадом пунктиш? Пункт ки девочки арабки, арабгул были одеты чё-то. Либосошона ким чи гуфтам. Ну типа приколка да. Ким чихе конфликт буд. Неки баъди где-то якчанд вақт ман фаҳмидам ки ман нодуруст навистам. И ошибкаи ман буд. Ман бояд ихе намекардам. Барои ки даже духтарое ки современные гуфтанд ки шоира ту фақат например занакоя ва ну типа права женщин чи ба ту ҳози либосои духтарое ким чи нависти. Ман действительно шиштам фикр кардам гуфтам ки ман нодуруст навистам. Ман бояд хеле намегуфтам. Баъд чӣ ба мора намегӯй ки нодуруст навишта? Подожди. Баъд ман бояд ҳамина гап занам. Баъд пеш аз Рамазон буд. Ман ҳам Сарвинозба, ҳам Арабгулда навистам ки мебахшӣ, ман хато кардам. значит шумо чизеро ки бинен маъқултон наша вивод мебуред, не пеш хито. Да. Не ки ман намегӯям ки ҳама вақт ман прав. Не, хеле не. шумо мнение худо ана бест чӣ ба мо дар у барномамон мнение худмона гуфта будем, шумо гирифтен мнение мода бо мнение карден. шумо мнение мода розӣ набуден ва ҳозир камтар пеш гуфтем ман шумо қати ҳамфикр мебинед чӣ хел бифаҳмем мо. Не, уҷа вақте мо фаҳмондемш фаҳмид. Унҷа да нофаҳмӣ шуд. ана нофаҳмӣ шумо медонед кадом сабаб шид? Ба хотире ки шумо ҳам барномаро пурра тамошо накардед. Да. ай ҳамун ролики 1 минута ё ки ай аблошкаи видео шумо хулоса бироварден. Рост. чӣ ба? Охе, шуд намета видеоро тамошо кунед то охира. ман надидам линки пурраша. Сета ҳофизе ки шоира да маъқулай. Зулайхо? Ҳофизаҳо не ҳофизо. Бачо. Так, Фарух Хасанов. Фарух Хасанов. Нефер. Фарух Хасанов. Некруз мада бисёр маъқул буд. Некруз додари ма? Некруз уже гузашт. Гузашт? Некруз Ниёзов, да. Помири бача? Ман хам некруз бо сеюм. Чоршанбе Аловатов. Неки рафт. Америка рафт. Так, Айсар, Некруз, Фарух Хасанов. Да, Чоршанбе Аловатов. Топ 5 ҳофиза Так. барои шумо. Конечно же, королева эстрады Шабнам. Зулайхо. Мадина Назарова. А дальше все хуже и хуже. Значит, топ 7, да. Я шучу. Кто там? Да, дальше кринж, камон. Зулайхора гуфт? Кринж. Гуфт. Зулайхо гуфт, Мадина гуфт, Шабнам гуфт. Все, топ 3 блогер. Занҷабил, Dirty Memes, Вай паблик ай. Вай блогер. Вай личность нестай. Вай руша дидаги ягон бор. Не, вай нишон намед. Не, конечно. Бароям қадар одамое ки личность. Ҳози Чери, Хабиб. Чери. Баъд Хабиб. Не, ҳардаш як одам. Хабиб Нурмагомедов? Не. Диловар Сафаров. О май гад, no. Акама. Не. Подожди, ягон каса лишнее тариф накуна. На кого я подписана? Некиха барон? Кен той хита. Барон ты Ма влог ма реперам. Неки барои ман Рафаэл ҳама вақт то блогер. Рафаэл Гулов. Занҷабил бро. Хабиб Чери. Не. Ана бародаро иззатҳаво што шоира як зана як духтара мо слишком чуқури бад нарафтем ягон мавзуда барое ки
мо ҳаётам хелем гарчанде ки видеомона мардум неправильно мефаҳманд мо дар ҳаётмон ягон бача бошам меистем қатиш прикол мекунем шӯхиш мекунем ис мекунем 1 соат дар бораи донер гап задем баъд диловар 1 соат дар бораи диловар мегам барои шоира возможность метем ки ҳозир гапоша диловарда бага идит я ничего не хочу сказать бази мора пеша ҳичи гуфтанӣ не табуго чи ман уже 1 сол профилаш даромадагӣ не пеша видео гуфте сабди не хабер чизе маъқулаш нест бага чизе маъқулаша нага не ман ягон чи гуфтанӣ агар ки гуфтанӣ бошам худаш бан менависам не в этом смысле короче чизои личный публичный нест вот ҳамина гуфте не ки я вақт куганда чизои пошли мемонда то ҳозира мемонам не то ҳозир ба чи ба он кас пайдо шид наемон ҷангл не просто уже мудри шудам калон шудам ҳамин каси добри набоша у хонада набоша бовай зандор набоша самое главное алфонс чи уже гуфтам агар зандор боша не слишком добрый боша слишком симпатичный боша слишком симпатичный боша симпатичный симпатичный бояд боша обязательно не шоирада барои худош плюс бачако касе ки мисол зангирай сумам надошта боша агар добрӣ боша зан надошта боша кор кунай ягонҷо шоира мегираш всё тик афтиш неважния не афтиша чӣ кор мекунам мардак 100%. Яким духтаре ки ам хай гапи зур гуфта. Не серьезно, зачем? Мардак хушрун гояд нам. Паму намешам. Тамона диди? Хай хушамади шоира ҷон. Раҳмат. Дар охир як ягон гап дошта бошӣ гапота бугу ба мо бирем. Я соат ҷамо қатъи чӣ гап занем? У меня мышцы болят на лице, я хандидана. Серьезно. Ам барномаро возобновить кардам дар нахай чизои серьёзи намега. Не, мо серьезно. мо тасмим гуфтем ки дигар подкаст ёмка накунем. Хушомади шоира ҷон, я борига ягон чӣ гуфта бошем, ягон чизи пасти буланд узр мехоҳем ва мақсади мо дар ин барнома ягон камбудии ҷомеъра чени ақлмон чени мефаҳмидагимон гап занем. Бисёриҳо менависанд ки шумо чира мефаҳмед дар бораи ин гап мезанед. Мо чени мефаҳмидагимон гап мезанем. Ҳамин ҳар як одам чени мефаҳмидагиш гап зана. Мисол мо ҳозир местим дар бораи ҳамун чизое ки намефаҳмам гап мезанам, пага хидм ҳамун корора кунам, мегӯям ман балаболай чи хидишда намефаҳмам, не ки хидиш бо мекунам. Ба ҳамин хотир мо чени мефаҳмидагимон гап мезанем ҳам мавзуъро ва кӯшиш мекунем ки як касам ду касам боша тамошо кунад ҳам ислоҳ шавада ҳам кора накунад тамо ислоҳ мешем ислоҳ хайти шидаги шумо ислоҳ шидастем ҳаракат карсаде ягон гап дошта бошен тамошобинода надорен раҳмат ки мана даъват кардем бисёр вақти зур гузаронам саломат бошен бародарои азиз ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи имрӯзаи мо буданд шоира Пулатова ва касое ки намешносанша инстаграмша мемонем марҳамат кунед бидурен подписатсияш кунед ва контентҳои зур дора бидурен контентҳоша тамошо кунед раҳмати калон